салом бинандагони хабар-тиҷӣ, ман Навиҷон Юсупов ба шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. моҳи октябри соли равон Думаи давлатии Русия тағйирот ба созишномаи содироти нефт аз Русия ба Тоҷикистонро баррасӣ хоҳад кард. воридоти маҳсулоти нафти Русия ба Тоҷикистон бо қоидаҳои нав сурат мегирад. лоиҳаи қонун дар бораи тасвиби протокол миёни ҳукумати Русия ва Тоҷикистон дар самти ҳамкорӣ дар бахши содироти маҳсулоти нефтӣ аз тарафи Думаи давлатии Русия моҳи октябри соли равон баррасӣ хоҳад шуд. ёдрас мешавем, ки созишнома дар бораи содироти бо имтиёзи маҳсулоти нефтӣ ба Тоҷикистон моҳи феврали соли 2013 ба имзо расида буд. тағйиру иловаҳо ба шартномаи мазкур моҳи 17 апрели соли 2019 ворид карда шуда буд. тибқи санади мазкур, ҳаҷми интилоқии маҳсулоти нафтие ки тариқи имтиёз ба Тоҷикистон содир мешавад, муайян мегардад. русия солона то 1 миллион тонна маҳсулоти нефтиро бе гирифтани боҷи гумрукӣ дар ихтиёри Тоҷикистон мегузорад. дар ин созишнома гуфта шудааст, ки Тоҷикистон ҳақ надорад ин миқдор маҳсулоти нефтӣ бе боҷи гумрукиро ба кишвари севум аз ҷумла Афғонистон интиқол диҳад, вагарна Москав иҷрои ин созишномаро якҷониба қатъ хоҳад кард. тағйиру иловаҳои навбатӣ дар санади мазкур муҳлат ва пешниҳодҳои бозхонди муваққатӣ ё пурра санади гумрукиро муайян менамояд. инчунин санади мазкур пардохти ноҳиро дар сурати анҷом ёфтани муҳлате, ки дар протоколҳо зикр шудааст, нишон медиҳад. дӯстони азиз, оё Тоҷикистон ҳама вақт аз Русия нефт мегирифт? шумо чӣ фикр доред? дар комментария ҳатман нависед.